самандар, пирӯзии шуморо аввалан муборак мегӯем. Салом алайкум ака, ҳазор омад калон. ана ба марҳилаи акнун роҳе ки барои ворид шудан ба рақобатҳои UFC бисёр роҳи мушкил ҳам ҳаст. хоб рақобатро чӣ хел сипарӣ кардед? Дар борааш нақл мекардед. Рақобат камтар қиин гузашт. дар бораи рақибат маълумоти бештар доштед ё Не. кам медонистед? дар бораи рақиб кам медонистем. афзалии ҳунарат хеле болову шоиста ҳам буд, мардум хуб қабул карданд. Баъзеш хуб қабул карданд, баъзеш. нақшаҳо чӣ гуна аст акнун дар меомада ки шомил шавед ба ин ҳайат? Нақшаҳо иншоалло ки мерем то охира. боз нерӯсанҷии баъдинаи шумо кай? моҳҳои мумкин декабр ё набошад. интизори натиҷагирии ҳамин сабқат ҳастед? ки чӣ тавсия метиҳад?